салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. ҳоло футболи клубӣ ба танаффус рафтааст. Дар ду ҳафтаи наздик то 28 март мо танҳо бозиҳои дастои миллӣ тамошо мекунем. Дар баъзе кишварҳо ҳоло бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳони 2026 баргузор мешаванд. Дар Аврупо бошад, Лигаи миллатҳо идома дорад. Аммо ҳеҷ мушкиле нест. Ҳамаи ин бозиҳоро шумо метавонед дар канали телеграми ман тамошо кунед бо сифати хуб ва пахши мустақим. Ҳамчунин шумо метавонед ин бозиҳоро бо дигар мухлисон муҳокима кунед. Ссылка дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. То чизе аз даст надиҳед, обуна шавед. Имрӯз дар видео мо танҳо охирин хабарҳои футболиро муҳокима мекунем. овозҳои трансферӣ, гузаришҳои эҳтимолӣ ва шартномаҳои калон. Ман фикри худро мегӯям ва шумо метавонед фикри худро дар коммент нависед. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошем сар мекунем. риш надорӣ? мӯи сарат мерезад? Аз харобӣ ё баръакс аз фарбеӣ танқисӣ мекашӣ? дарди узвҳои бадан туро азият медиҳад? мардонагият сус аст ё аз муҳлати ҳамхобагӣ қаноатманд нестӣ? парво макун, мо роҳи ҳалли ин мушкилиҳоро медонем. Азия маркет дороҳои гиёҳӣ ва табииро барои рафъи тамоми мушкилиҳо ва бемориҳои ту пешниҳод мекунад бо нархи дастрас ва таҳфифи калон. саломатӣ неъмати бебаҳост. аз ин хотир бисёр фикр макун ва худи ҳозир ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинӣ занг бизан ва дороҳои лозимаро фармоиш диҳед. Азия маркет, кафолати тансиҳатии ту. дар рӯзҳои охир хабарҳо пайдо шуданд ки ҳамлагари Атлетико Мадрид Антуан Гризман метавонад ба клуби амрикои Лос-Анҷелес Гэлакси гузарад. Ба иттилои нашрияи Рейлова гуфтугӯҳо байни бозигари 33 сола ва намояндагони клуби МЛС дар сатҳи ҷиддӣ қарор доранд. гуфта мешавад ки сабаби асосии гузариш масъалаҳои оилавӣ мебошанд. бисёриҳо мегӯянд ки худи Гризман мехоҳад ин имкониятро истифода барад ва дар муҳити нав карьерашро идома диҳад. шартномаи Гризман бо Атлетико то тобистони соли 2026 амал мекунад. ӯ яке аз бозингарони калидии дастаи Диего Симеоне боқӣ мемонад, вале роҳбарияти клуб бо назардошти хидматҳои ӯ ва сабабҳои шахсияш метавонад иҷоза диҳад ки ӯ биравад. гуфта мешавад ки Гризман шахсан ба роҳбарони Атлетико хабар додааст ки мехоҳад ба МЛС гузарад. дар ин мавсим Гризман 41 бозӣ анҷом дода 16 гол задааст ва 7 партофти головар кардааст. гарчанде ки ин нишондиҳандаҳо мисли солҳои пешинааш нестанд, ӯ ҳанӯз як бозингари муҳим барои Атлетико боқӣ мемонад. ҳоло нархи тахминии ӯ 22 миллион евро арзёбӣ мешавад ки барои клуби МЛС маблағи қобили қабул аст. онҳо мехоҳанд бозингарони шинохта ҷалб кунанд ва сатҳи лигаи худро баланд бардоранд. ҷолиб аст ки дар дастаи Лос-Анҷелес Гэлакси ҳоло ҳамватанони Гризман Оливер Жиру ва Уго Лорис бозӣ мекунанд. ҳузури онҳо метавонад мутобиқшавии ӯро ба футболи амрико осонтар кунад. инчунин Гризман қаблан гуфта буд ки мехоҳад пеш аз анҷом додани карьераш дар МЛС бозӣ кунад. агар росташро гӯям, ман аз ин хабар чандон ҳайрон нашудам. Гризман 33 сола аст ва дар тӯли карьераш ҳамаи чизро ба даст овардааст. ӯ дар Атлетико, Барселона ва дастаи миллии Фаронса бозӣ карда чемпиони ҷаҳон ва ғолиби Лигаи миллатҳо шудааст. гузариш ба МЛС метавонад як қадами нав дар зиндагии ӯ бошад ки ба ӯ имкон медиҳад бе фишори зиёд аз футбол лаззат барад. аз ҷиҳати молиявӣ низ ин як тасмими оқилона аст. клубҳои МЛС одатан ба бозингарони машҳури аврупоӣ шартномаҳои калон пешниҳод мекунанд. дар Испания Гризман дигар чизе барои исбот кардан надорад, дар ҳоле ки дар Амрико метавонад як ситораи асосии лига шавад. вале дар ин ҷо ду масъалаи муҳиме ҳастанд. якум, оё ӯ наметавонад чанд соли дигар дар Аврупо дар сатҳи баланд бозӣ кунад? ҳоло ҳам Гризман як бозингари сатҳи баланди Лигаи чемпионҳо аст. агар ӯ дар Атлетико бимонад, шояд боз чанд сол дар сатҳи олӣ бозӣ кунад. дуюм, оё ӯ ба футболи МЛС мутобиқ мешавад? бале, Лигаи амрикоӣ рушд кардааст, вале суръати он аз футболи аврупоӣ пасттар аст. дар ҳар сурат қарор бояд то охири моҳи март ҳамин моҳ қабул шавад. агар Гризман ба МЛС гузарад, ин яке аз калонтарин трансферҳо дар таърихи футбол дар амрико хоҳад буд. мо мебинем ки оё ӯ дар он ҷо мисли Дэвид Бекхем ё Златан Ибрагимович муваффақ мешавад ё ин ки не. дар рӯзҳои охир овозҳо дар бораи он ки Арсенал ба ҳамлагари Ливерпул Дарвин Нюнес таваҷҷӯҳ дорад хеле зиёд шуданд. ба гуфтаи расонаҳо, сармураббии Арсенал Микел Артета шахсан мехоҳад ин бозингарро ба дастааш биёрад. Нюнес соли 2022 аз дастаи португалии Бенфика ба Ливерпул бо маблағи калон гузашт, аммо барои он мутобиқ шудан ба футболи Англия осон набуд. баъзан ӯ бозии хуб нишон медод, вале бисёр вақт натавонист ки устуворона ҳунари худро намоиш диҳад. дар мавсими ҷорӣ вақте ки Ливерпул с мураббии нав Арне
слот роҳбарӣ мекунад, Нунес дар ҳайати асосӣ на ҳамеша бозӣ мекунад. Ин ҳолат боис шудааст, ки ояндаи ӯ дар даста зери суол равад. Гуфта мешавад, ки Арсенал мехоҳад хатти ҳамлаи худро пурқувваттар кунад ва Нунесро яке аз бозингарони мувофиқ барои ин нақша мешуморад. Тибқи иттилои The Hard Tackle, Арсенал номзади ӯро барои трансфер дар тобистон баррасӣ мекунад, вале ҳанӯз маълум нест, ки Ливерпул омодааст ӯро бифурӯшад ё ин ки не ва барои ин чӣ қадар маблағ талаб мекунад. Чизи ҷолиб он аст, ки ҳанӯз соли 2022 Арсенал ба Нунес таваҷҷӯҳ дошт ва барои ӯ 80 миллион евро пешниҳод карда буд, вақте ки ӯ дар Бенфика бозӣ мекард, аммо он вақт ӯ Ливерпулро интихоб кард. Ман фикр мекунам, ки Арсенал барои харидани Дарвин Нунес сабабҳои зиёд дорад. Дар чанд мавсими охир ин даста хеле пешрафт кард, аммо яке аз мушкилоти асосии онҳо набудани ҳамлагари марказӣ мебошад. Пештар Габриэл Жезус ва Эди Никетия дар ин мавқеъ бозӣ мекарданд, вале ҳоло вазъият тамоман дигар аст. Никетия кайҳо боз дар Арсенал нест, ӯ ба Кристал Пэлас ба иҷора дода шуд ва Габриэл Жезус ҷароҳат бардоштааст ва эҳтимол то охири мавсим бозӣ карда наметавонад. Ҳоло вазъият ба он расидааст, ки дар маркази ҳамла ҳатто нимҳимоятгар Микел Мерино бозӣ мекунад. Ин далел нишон медиҳад, ки Арсенал тамоман ҳамлагар надорад ва бояд ҳарчи зудтар як ҳамлагари навро пайдо кунад. Дарвин Нунес бозингарест, ки ба услуби бозии Арсенал хеле мувофиқ аст. ӯ қадди баланд дорад, бо суръат бозӣ мекунад ва бисёр қавӣ аст. Ин ҳама хислатҳое ҳастанд, ки барои ҳамлагари марказӣ хеле муҳим мебошанд. ӯ ҳамчунин метавонад дар прессинг, фишор овардан ба ҳимоятгарони рақиб фаъолона иштирок кунад ва дар зарбаҳои сарӣ хеле хуб аст. Бо назар дошти он, ки Арсенал ҳоло ҳамлагари табиӣ надорад, чунин бозингар барои онҳо хеле муҳим хоҳад буд. Аммо яке аз мушкилоти асосии Нунес дар Ливерпул бадтарин сатҳи иҷрои моментҳояш аст. Яъне ӯ бисёр имкониятҳои голзаниро мегирад, вале ба нишон расонидани онҳо барояш хеле мушкил мешавад. ӯ имкониятҳои хеле хубро дар бозиҳои муҳим аз даст додааст ва наметавонад дақиқ ба ҳадаф зарба занад. Аз ҳамин сабаб бисёр мухлисони Ливерпул аз ӯ норозӣ ҳастанд ва мехоҳанд, ки ӯро фурӯшанд. Барои Ливерпул муҳим аст, ки як ҳамлагари дигаре гирад, ки сатҳи иҷрои моментҳояш баланд бошад ва имкониятҳоро беҳуда сарф накунад. Саволи асосӣ ин аст, ки оё Нунес беҳтарин интихоб барои Арсенал аст? Ливерпул барои ӯ маблағи калон пардохт карда буд ва агар онро фурӯшад ҳам шояд нархи гарон талаб кунад. Агар Арсенал барои ӯ маблағи зиёд сарф кунад, пас онҳо наметавонанд бозингарони дигарро харидорӣ кунанд. Аммо бо назар дошти он, ки ҳоло онҳо тамоман ҳамлагар надоранд, шояд маблағи калон барои чунин бозингар сарф кардан барои онҳо оқилона бошад. Аммо мо намедонем, ки Нунес дар Арсенал чӣ гуна хоҳад бозӣ кард. Ҳоло ӯ дар Ливерпул сатҳи хеле бади иҷрои моментҳояшро нишон медиҳад, вале мумкин аст, ки дар системаи тактикии Арсенал ӯ беҳтар шавад ва ба имкониятҳо самароноктар истифода барад. Ҳамзамон мумкин аст, ки ӯ дар Лондон низ ҳамон мушкилотро дошта бошад ва имкониятҳои голзаниро беҳуда сарф кунад. Аз ин рӯ Арсенал бояд эҳтиёт кунад, то ин гузаришро дуруст баҳо диҳад. Варианти дигар ин аст, ки Арсенал кӯшиш кунад, ки бозингари дигареро бо нархи камтар пайдо кунад. Масалан, Виктор Осимхен ё Душан Влахович низ метавонад интихоби хуб бошанд, аммо онҳо низ арзон нестанд. Агар Нунес ба Арсенал гузарад, барои ӯ ин як имконияти хуб мешавад, ки худро нишон диҳад. Дар Ливерпул ӯ гоҳе зери фишори зиёд буд ва баъзан ба назар мерасид, ки сабқи бозии ӯ ба ин даста мувофиқат намекунад. Аммо дар Арсенал ӯ метавонад нақши калонтар дошта бошад ва худро озодтар эҳсос кунад, зеро ин даста услуби тез ва ҳамлаи бо суръатро дӯст медорад. Аммо агар ӯ дар Арсенал ҳамон хатогиҳоро такрор кунад ва имкониятҳоро беҳуда сарф кунад, пас ин харид метавонад як хатои калон шавад. Имрӯз дастҳо наметавонанд барои бозингароне, ки дуруст бозӣ намекунанд, маблағи калон сарф кунанд. Агар Нунес дар Арсенал низ бо ҳамин мушкилӣ дучор шавад, пас Арсенал маблағи зиёдеро беҳуда сарф хоҳад кард. Хулоса, ман фикр мекунам, ки ин гузариш метавонад як идеяи хуб бошад, аммо танҳо дар он сурат, ки Арсенал барои Нунес маблағи аз ҳад зиёд сарф накунад. Агар онҳо тавонанд ӯро бо нархи мувофиқ ба даст биёранд, ин метавонад як хариди хуб бошад. Аммо агар Ливерпул маблағи калон талаб кунад, шояд Арсенал бояд бозингарони дигарро дида барояд. Ҳамаи чиз аз он вобаста аст, ки Ливерпул бо кадом нарх ӯро мефурӯшад ва оё худи Нунес мехоҳад дастаашро иваз кунад ё ин ки не.
дар рӯзои охир расонаҳои варзишӣ бисёр дар бораи эҳтимоли гузариши муҳофизи Арсенали Лондон Рикардо Калиафори ба Реал Мадрид менависанд. Гуфта мешавад, ки роҳбарияти Реал ба ин бозингари ҷавони итолиёвӣ, ки дар дастаи Арсенал худро ҳамчун муҳофизи бисёрҷониба ва сатҳи баланд нишон додааст, таваҷҷӯҳи ҷиддӣ дорад. Рикардо Калиафори тобистони соли 2024 ба Арсенал пайваст. Ӯ аз бошгоҳи итолиёвии Болония бо нархи тахминан 42 миллион фунт стерлинг бо ҳисоб гирифтани бонусҳо харидорӣ шуд. Дар мавсими ҷорӣ ӯ барои Арсенал 26 бозӣ анҷом дода, 3 гол зада ва 2 партофти головар кардааст. Ӯ дар ҳимоят бо эътимод аст, зери фишор оромона бозӣ мекунад ва бо партофтҳои дақиқаш ба ҳамлагарон кӯмак мерасонад. Реал Мадрид Калиафориро ҳамчун бозингари боистеъдод мебинад, ки метавонад хатти ҳимояи онҳоро тақвият диҳад. Аммо Арсенал намехоҳад ӯро бо нархи камтар аз 75-80 миллион евро фурӯшад, ки ин метавонад гузариши ӯро мушкил кунад. Реал маъмулан пулҳои худро бо эҳтиёт сарф мекунад ва барои бозингарон беасос маблағ калон намедиҳад, ҳатто агар онҳо хуб бозӣ кунанд. Таваҷҷӯҳи Реал ба Калиафори асосан бо он вобаста аст, ки ӯ ҳам дар ҳимоят ва ҳам дар ҳамла фаъолона иштирок мекунад. Дар футболи имрӯза муҳофизоне, ки на танҳо туби рақибонро мегиранд, балки бозиро сохта метавонанд, хеле муҳиманд. Аз ин рӯ бисёр клубҳои аврупоӣ ӯро ҳамчун бозингари арзишманд мешуморанд. Пеш аз омадан ба Арсенал, Калиафори яке аз бозингарони асосии Болония ва тими миллии Италия буд. Ӯ метавонад ба сабқҳои гуногуни тактикӣ мутобиқ шавад, ки ӯро барои клубҳои калон ҷолиб мегардонад. Аммо савол дар он аст, ки оё гузариши ӯ ба Реал барои ҳар ду ҷониб мувофиқ аст ё ин ки не. Ба назари ман гузариши эҳтимолии Калиафори ба Реал барои худи ӯ ва ҳардуи клуб муҳим хоҳад буд. Реал метавонад муҳофизи ҷавонеро ба даст орад, ки метавонад хатти дифоъро мустаҳкам кунад ва дар ҳамла низ сам гузорад. Бо дар назардошти он, ки Давид Алаба сину солаш калон шудааст ва Эдер Милитао бисёр ҷароҳат мебардорад, Реал бояд дар бораи ҳимоятчиёни нав фикр кунад. Калиафори ба фалсафаи бозии Реал мувофиқ аст, чунки ӯ ҳам универсалӣ ва ҳам бо техникаи хуб бозӣ мекунад. Аз тарафи дигар, Арсенал метавонад маблағи гирифташударо барои тақвияти дигар мавқеи даста истифода барад, яъне чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, барои ҳамлагари марказӣ. Саволи асосӣ дар он аст, ки оё Микел Артета омодааст, ки яке аз беҳтарин ҳимоятгарони худро дар ҳоле ки Арсенал ҳар сол барои қаҳрамонӣ мубориза мебарад, фурӯшад. Агар Калиафори равад, Арсенал бояд ивазкунандаи сазовори ӯро ёбад, ки ин на ҳамеша кори осон аст. Ҳамчунин бояд гуфт, ки мутобиқшавии Калиафори ба Ла Лига ва худи дастаи Реал метавонад вақт гирад. Сабқи бозии чемпионати Испания аз Лигаи Англия фарқ мекунад ва фишор ба бозингарон дар Реал назар ба Арсенал ё Болония хеле зиёдтар аст. Савол ин аст, ки худи Калиафори то чӣ андоза мехоҳад Англияро паси сар кунад ва ба Ла Лига равад. Интихоби ӯ аз ҳадафҳо ва хоҳишҳои шахсияш вобаста хоҳад буд. Масъалаи молиявии ин гузариш низ хеле муҳим аст. Реал одатан барои муҳофизон маблағҳои калон сарф намекунад ва бештар ба ҳамлагарон маблағгузорӣ мекунад. Агар онҳо дар дигар мавқеҳо низ бозингарони нав гиранд, масалан барои иваз кардани дигар бозингарони калидӣ, пас хариди Калиафори шояд бартарият надошта бошад. Аз ин рӯ пурра итминон доштан, ки Реал 75-80 миллион евро барои ӯ пардохт мекунад мушкил аст. Ба фикри ман ин гузариш метавонад сурат гирад, аммо на дар айни замон. Агар Реал воқеан мехоҳад Калиафориро бигирад, онҳо кӯшиш мекунанд, ки бо нархи арзонтар харидорӣ кунанд ё интизор мешаванд, ки нархи ӯ камтар шавад. Ҳамзамон Арсенал медонад, ки Калиафори бозингари муҳиме барои дастаашон аст ва ӯро бе пешниҳоди ҷиддӣ намефурӯшад. Бинобар ин вазъият то ҳол номуайян боқӣ мемонад ва дар моҳҳои наздик мебинем, ки чӣ мешавад. Дар рӯзои охир овозҳо дар бораи он, ки Барселона мехоҳад ҳамлагари Ньюкасл Юнайтед Александр Исакро бихарад, зиёд шудаанд. Каталониё ӯро ҳамчун ивазкунандаи Роберт Левандовски мебинанд, зеро ба назар мерасад, ки сину соли Левандовски ба сатҳи бозии ӯ таъсир мерасонад. Вале барои ин харид мушкилоти молиявӣ вуҷуд дорад. Барселона мехоҳад, ки Исакро бигирад, зеро ӯ яке аз ҳамлагарони беҳтарини Англия ба ҳисоб меравад. Дар мавсими ҷорӣ ӯ дар 32 бозӣ 22 гол зада ва 5 партофти головар кардааст. Бо сабаби он, ки Барселона дар фикри иваз кардани Левандовски аст, ин бозингари 25-солаи шведӣ метавонад интихоби хуб бошад. Ва ғайр аз ин, Исак дар бозиҳои муҳим худро хеле хуб нишон медиҳад. Ҳоло ҳама дар бораи он суҳбат мекунанд, ки чӣ гуна ӯ дар финали ҷоми Лигаи Англия бар зидди Ливерпул бозӣ кард. Ньюкасл ин бозиро бо ҳисоби 2-1 бурд. Дар ин бозӣ Исак голи дуввум ва ғалабавиро ба сама расонд. Дар охири бозӣ бо шарофати голи Исак, Ньюкасл аввалин трофеи худро пас аз 70 сол ба даст овард. Ин бозӣ
нишон дод, ки Исак на танҳо дар мавсими муқаррарӣ, балки дар финалҳо ва бозиҳои муҳим ҳам метавонад натиҷа диҳад. Ин як хислати хеле муҳим барои ҳамлагарест, ки Барселона бояд дар дастааш дошта бошад. Дар ин мавсим ӯ махсусан бо дастаҳои калон хуб бозӣ мекунад. Мушкилоти асосӣ барои Барселона нархи хеле баланди Исак аст. Ньюкасл мехоҳад барои ӯ аз 110 миллион евро бештар гирад, ки ин барои Барселона маблағи хеле калон мебошад. Аз ҳамин сабаб Каталония мехоҳанд, ки ё маблағи камтар, тақрибан 65 миллион евро пешниҳод кунанд, ё ба ин муомила бозингарони худро дохил кунанд. Вале Ньюкасл онҳоеро, ки Барселона пешниҳод мекунад, намехоҳад. Ньюкасл маблағи зиёд сарф кардааст, ки Исакро аз Реал Сосидад бигирад ва наметавонад бепул ӯро ҷавоб диҳад. Ба ғайр аз ин, бисёр дастаҳои дигар мисли Арсенал, Ливерпул, Манчестер Юнайтед, ПСЖ ва Бавария ҳам мехоҳанд ӯро гиранд. Ин маънои онро дорад, ки Барселона бояд на танҳо маблағи калон диҳад, балки пешниҳодаш аз дигар клубҳо беҳтар бошад. Худи Исак ҳоло намехоҳад дар бораи гузариш фикр кунад. Ӯ дар як мусоҳиба гуфт: "Ман дар бораи ин чиз фикр накардаам. Бо ҳеҷ кас дар бораи гузариш гап назадем. Ҳоло пурра ба Ньюкасл диққат медиҳам." Агар Барселона тавонад Исакро бихарад, ин метавонад як хариди хеле хуб барои онҳо бошад. Ин бозингар ҷавон аст, бо суръат ва техникаи хуб бозӣ мекунад ва барои Ла Лига таҷриба дорад, чунки пештар дар Реал Сосидад бозӣ кардааст. Аммо барои ин харид проблемаҳои зиёд ҳастанд. Пеш аз ҳама пул нест. Барселона ҳоло дар вазни молиявии мушкил қарор дорад ва имконияти пардохти 110 миллион евроро надорад. Агар онҳо Исакро харидорӣ кунанд, шояд маҷбур шаванд, ки бозингарони дигарро фурӯшанд, ки ин метавонад ба даста таъсири манфӣ расонад. Дуюм, рақобат барои Исак хеле зиёд аст. Арсенал ва Ливерпул клубҳое ҳастанд, ки маблағи зиёд доранд ва метавонанд Исакро бемушкилӣ харанд. Агар Барселона ба ӯ 65 миллион пешниҳод кунад, Ньюкасл шояд фурӯхтани ӯро рад кунад ва бо клубҳои дигар, ки пулро пурра медиҳанд, гап занад. Агар Барселона натавонад Исакро гирад, онҳо метавонанд вариантҳои дигарро баррасӣ кунанд. Баъзе манбаҳо мегӯянд, ки онҳо ба Луис Диас аз Ливерпул таваҷҷӯҳ доранд, ки шояд арзонтар бошад. Агар ин ду гузаришро муқоиса кунем, шояд харидани Луис Диас осонтар ва фоидавортар бошад, зеро Ливерпул барои ӯ маблағи камтар талаб мекунад. Хулоса, гирифтани Исак як идеяи хуб барои Барселона аст, вале он хеле мушкил ба назар мерасад. Якум, Ньюкасл ӯро бо нархи баланд мефурӯшад. Дуюм, Барселона пули зиёд надорад. Сеюм, клубҳои дигар низ мехоҳанд Исакро харанд. Шояд барои Барселона беҳтар аст, ки варианти дигар пайдо кунад. Аммо агар онҳо тавонанд як роҳ ёбанд, ки Исакро бо маблағи камтар гиранд, пас ин метавонад яке аз беҳтарин гузаришҳои солҳои охир шавад. Дар ниҳоят, ҳамааш аз Барселона ва қобилияти онҳо барои гуфтушунид вобаста хоҳад буд. Ба ғайр аз ин, бояд гуфт, ки Исак ҳамлагаре нест, ки танҳо дар бозиҳои осон гол занад. Ӯ худро нишон дод, ки бо дастаҳои калон ҳам хеле хуб бозӣ мекунад. Ин чизро мо дар финали ҷоми Лигаи Англия дидем. Ин бозӣ нишон дод, ки Исак ҳамлагари боэътимод ва муҳим аст. Агар Барселона ӯро бигирад, онҳо бозингареро хоҳанд дошт, ки на танҳо дар Ла Лига, балки дар Лигаи Чемпионҳо ҳам метавонад натиҷа диҳад. Аммо саволи асосӣ ин аст: Барселона барои хариди ӯ маблағи кофӣ дорад ё ин ки не? Ҳоло ин чиз номаълум аст. Ба ҳамин тамом, бори даром, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд, лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Ҳай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.